хутон дидестен ки зиёда аз 10 шаҳри Русия мо худмон менависем ва суҳбат мекунем. ҷои шиноснома ва раводида як бор изи ангушт меспорен. На тамошо кардантон пул мета, на лайк мондантон. Салом тамошобинони канали Сомонион TJ. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат тамошо кунен, баъдан саволҳотонам мехонем. Айни ҳол нафарҳое ки мара тамошо кардесен бихоҳем ки соҳиби 27 дона конверти пулӣ бишен. Агар комментарияи видеоро бинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай дар телефон гирифта сахранит кунен ва дар WhatsApp-аш салом бинависонен. ҳаракат кунем бародарои азиз, и минияй пагоҳ бигем аллакай эфирша аниқ мекунем. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар Самара муҳоҷиронро аз ҳаққи кор дар савдо маҳрум карданд. чӣ хеле ки хутон медонен, дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия аллакай тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории муҳоҷират ворид карда истоданд барои маҳдудиятҳои нав ворид кардан ба муҳоҷирони корӣ. раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия дар рӯзи шанбе як чиза қайд карда гузашт ки бояд дар Федератсияи Русия оиди қонунгузории муҳоҷират 28 тағйирот ва иловаҳо ворид карда шавад. яке аз тағйиротҳое ки ворид мекунанд барои маҳдуд кардани бархе аз корҳои муҳоҷирон мебошад. хутон дидестем ки зиёда аз 10 шаҳри Русия аллакай барои кори муҳоҷирон маҳдудиятҳо ворид кард. инчунин ба иттилооти сомонаи ҳукумати минтақавӣ ба муҳоҷирон иҷора додани иншоот манъ шудааст. иҷрокунандаи муваққатии вазифаи раиси вилоят ҳамаи идораҳои минтақаро ки бо тиҷорату савдо сару кор доранд вазифадор намуд ки муҳоҷирони бо патент коркунандаро аз кор берун кунанд. яъне ки ин маҳдудиятҳо барои нафарҳое тааллуқ дорад ки махсус патент ҳам дошта бошанд. агар маҳдудият ворид карда мешавад дар соҳаи мақсад савдо дар бозорҳо, дар дуконҳо ё ки машғул шидан ба фаъолияти омӯзгорӣ ва ба фаъолият дар соҳаи тандурустӣ. муҳоҷирон ҳамчунин ҳаққи ба муҳлати кӯтоҳ иҷора додани манзил ҳам манъ карда мешавад. мақомоти маҳаллии Самара мегӯяд ки чунин маҳдудиятҳо бо ҳадафи таъмини амнияти шаҳрвандон ва ҳимояти бозори кор карда мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд боз як шаҳри дигари Федератсияи Русия ки ана ҳамин маҳдудиятҳоро барои шаҳрвандони Осиёи марказӣ аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва бо диққат тамошо кунед ва саволотон ҷавоб гирен. агар ягон нафари шуморо ҳуҷҷатотон тамом шидагӣ бошад ва бихоҳем ки бо дили пур граница бирен бо бидроен обратно Россия, ин ҳамин рақамода занг бизанен ба границаи Қазоқистон шуморо бо нархи арзон мебара ва кори шуморо 100% буд мекунад. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, чӣ хеле як бор қатитон суҳбат кунам, илтимос акаҷон як бор суҳбат кунам, кортон дорам. дар ҳамин комментария метавонӣ ки номери WhatsApp-та бинависонӣ, мо худмон менависем ва суҳбат мекунем. як каси дигар нависонда: салом ака, агар Дубай рафтан нахоҳем ба ҷош пул метиҳен? бале, мо гуфта будем дар видеои гузашта ки пули тура 4000 сомон гуфтагем, ҳамура метиҳем агар ки нахоҳем шумо ба Дубай сафар кардан. ва агар ки бихоҳем сафар кунен, озодона равон мекунем. комментария дар номери WhatsApp ки ҳастай, ҳам WhatsApp да бинависен, информатсияш мелавад. як каси дигар нависонда: салом ака, 3 моҳ пеш аз граница гардондам. недавно МВД да письмо кардем. ҷавоб баъди 10 рӯз омад. уҷа навиштагӣ тоза запрет нест. ҳамин самолёт қатъи биён мешавад ё ин ки не? шумо барои дилпир будани худтон ҳамин маркази муҳоҷират мерен шуғли аҳолӣ, ҷои шиноснома ва раводида як бор изи ангушт меспорен, бо дилпиртар мешен ва ба шумо мегӯянд ки оё рафта метавонен ба Россия ё ки не. як кас нависондаи: салом акаи Сорбон, як савол дошам. ман 3 моҳ шид работа дар Россия дуромадам, патент карда натонистам. ман метавонам граница бирам, обратно биём патент бикунам. вақти мигратсиони картай работа дорен, дар граница гузаштан аз ҳама хубуш ҳамия ки одамое ки граница мебаранд, шумо қатъиян мо маслиҳат бикунед, агар гарантиятон бутиҳанд ки мебаранд бо обратно меорандтон, бале мерен аз сари нав патент мекунем. як кас нависондаи: салом акаҷон, ман зан ҳастам, 3 кӯдак дорам, шавҳарам гражданина, қатъи 3 кӯдак партофтаима, агар дар суд бутиҳем файродуш мекунанд? агар барои бекор кардани ЗАГС гуфта иста бошед ё барои супоридани алимент гуфта иста бошед, бале метавонед ки дар суд ариза бинависонед
ва агар шавҳарат омадарам ки натона барои закса ҷидо кардан, ана имконият ҳастае ки давер нисбатия барои ягон кас ва дар суд дар мурофиа аз ба ҷои шавҳарат ҳамон одами наздикаш иштирок мекунад ва суд баъдан ҳалнома мебурора барои пардохт кардани алимент. мақсад вақте ки ба алимент пардохт карданаш саркашӣ мекунад, баъдан дар ӯ ҳолат метавонед ки боз аризаи даъвогӣ бинависонед повторно ва шавҳартона ба ҷавобгарӣ мекашанд. як кас нависондай зани рус бигирам, российский паспорт метиҳанд. агар дар ҳақиқат шумо акти никоҳ бубандед, дар як ҷо зиндагонӣ кунед ва мисол оила барпо бикунед, бале бисёри ҳолатҳое ҳастае ки фиктивни брак мекунанд, ин чизоро ҳозир строго назорат мекунанд ва мақсад мумкин нест ин гуна дигар. умаров нависондай: охир ту барои лайк ҷонканӣ мекунӣ, увон медонанд чӣ кунанд, мардума якдам хирсанд мекунӣ, якдам зиқ. агар ҳамин махсус ту бидонӣ барои чӣ медрои видеои маро тамошо мекунӣ ва ҳамин лайке ки шумо мемонед мада пул наметавад аввалаш ки мондан намондани шумо мада фарқ надорад, ягон пул ягон фоида боша. агар ман зиқ бошам ки лайк намондиан ё тамошо накардиан, на тамошо кардаантон пул метан, на лайк мондаантон. як каси дигар нависондай: ассалому алайкум акаи сорубон, правара аз синни чандсолагӣ гирифтан мумкин аст? дар ҷумҳурии Тоҷикистон синни сол агар ки ба 18 солагӣ расид, аллакай шумо метавонед ки праваи худтона дастрас бикунед, яъне ки ҳуҷҷат месупоред ва мактабша ки мехонеду буд мекунед, баъдан бо воситаи супоридани имтиҳон ҳуҷҷати ронандагиро дастрас карда мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.